салому алайкум дӯстон ва тамошобинони азиз. Умедворам ки соз ҳастӣ, хуб ҳастӣ. Худоро шукр, мо ҳам созем, нағзем. Дӯстони азиз, ман ай кор биромадам. раҳи хонам агар мошин қати бирай, ана ҳамихе мерай, ҳамихе мерай, ана михе мерай. Ай пеш анаму доми сирх мебирой. Ба камтарига уз мерай, ана муздани хонаи май. Ма боша ҳози мошин қати нестам. Ана қишлоқ қати омадестам. Иҷара дарвозаша кандан гирифта. Намедонам чӣ ба иҷа хонаи заминӣ. Ма имрӯз бе мошин хона рафтестам. Имрӯз барвақт биромадем айкор. Хостам ки шумода навор кунам. Сева бине ҳамхе бастай ки ҳамхе шохош шикастестай. Иҷа чия? Наздикии мода аэропорти Шереметай. Самолето беис ҳамхе мепара. Бо баъди ҳами ҷангу кам паридестам. Намехали дӯстони азиз, бода ҳаво хушрӯ. Я саҳар мебинӣ ки борон мебора, баъди обед офтоб мекуна, ё саҳар офтоб мекуна, баъди обед борон мебора. Намехали имрӯз ҳаво хушрӯ, гарм. Як та намедонам хоҳара я паҳай комментарияда навистааст ки на каком основании хоҳари шумо гражданство гирифтестай. Ба фикрам ки ҳамхе савол додагия. Хоҳари ма на основании падарам гражданство кардестай. Хича чиқа бигум, вақте ки акхай ростига ма оқа намедонам, мактаб гуфти гапо хондагиам нестам, ҳичра намедонам, ҳамашам шавҳарам кардагия. Ай мара шавҳари ма 15 сол зиёд шуд гражданство дора. Ба вақте ки ма гражданство спорида рафтам, мара савол додан ки на каком основании ту мисол мехоҳӣ ки гражданство бигирӣ. Ман гуфтам ки шои ма гражданин Россия ҳай. Ба ваё гуфтан ки намешава, да шавҳарат намешидаст. Мара ҳамхе гуфта. Иглора бине хушрӯа. Ва гуфтан ки намешава. Ма гуфтам ки фарзандои ман мисол ҳай гражданин Россия ҳан. Ба гуфтан ки мешава. Ба ма на основании фарзандом гражданство гирифтам. 4 сол шуд паспорт гирифтам ман. Имрӯз кам. Ана хонаи чӯби ози закас мекунӣ. ҳамхе меёран ҳавлинада мечаспонан хушрӯ. Яким агар ягон пажар шавад, тамом хокистар мешавад. Хай худо нишонатия. Ана инҷа мурғобиё. Ба баъди ма падарам омад гражданствода спорид. Баъди падар акам омад спорид. Ол насиб куна имрӯз пага бояд ки акам паспортша бигира. Рӯзи 8 август бояд ки паспортша бигира. Да и гражданство кардан ай ҳама хеши наздик мисол мешидаст, близкий родственник, падар мисол родители қати фарзанд, фарзанд қати родитель. Мисол агар падар модарат надошта боша гражданство, ма дошта бошам, хоҳари ман наметавона ки гражданство бигира, ё акаи ман наметавона ки гражданство бигира. Агар падарам мисол ё падарат ё модарат гражданство бигира, баъд
мисол мондаги хоҳартай, додартай, акатай мисол гражданство мегиранд. Бо ваё ки гирифтан фарзандои ваё, фарзандои ваё бо мисол зан, шавҳари ваё ба ҳамахе бо дигар касо мисол мегиранд. хоҳари мара шавҳараш ваям гражданство кардестай, неким закс қати вай кардестай. Закс дига зан қати, зани урус қати закс кардаги на основани ҳамо гражданство кардестай. ӯ рости гап чанд сол шид давом кардестай, оли видшам нагирифтаст. Чанд сол шид оли вид гирифтагӣ нестай. хоҳари ма ки основани дошт, на основани мисол доштагиш РВП наспорид, сразу вид спорид. Агар худо розӣ шава, видша бигира, бо метавона ки ҳамо рӯз да гражданство биспора. Да гражданство спорид байни 4 моҳ да метавона ки паспорти мисол сирхша бигира. фарзандошам ҳамхе автоматически мисол метавонанд ки гражданствои Россияра бигиранд. анам хеле дӯстони азиз, ногуфта намонам, бисёри подписчикон наванд. ма мисол оиладор, соҳиби 4 фарзанд, шавҳар дорум. Дар ами Россия шаҳри Химки, микрорайон Сходняда зиндагӣ мекунем. Чанд сол шид кор мекунам, шавҳарам кор мекуна, фарзандом ҳамаш мактаб мехона. анам хеле дӯстони азиз, ҳазор раҳмати худо ки шумо мисол наворои моро тамошо мекунед. дар ҳаққи мо дуогӯ бошед, мо ҳам дар ҳаққи ҳамаи шумо дуо мекунем. анам хеле дӯстони азиз, хайр то наворҳои оянда дар амони худо бошед. дӯстони азиз, ина наге ки ғарибу мусофиро, ина тандор, ина дедон, ина гирдача. инҷа гирдача роз кардесем. ина Абдулло ку биё бо исша сирхшидагиёша камера кунем. ана гирдача буда иҷа. ана иҷа банка махрамкунӣ будай. Ребята, 3 Б, мальчики, 3 Б, я попросила 3 минуты тишины.
Слово для конспект представляет исполняющая обязанности директора школы Купрянчева Алла Владимировна. ассалому алайкум дӯстон ва тамошобинони азиз, умедворам ки созасте хуб астед. худоро шукр мо созем нағзем. чанд вақт шуд дар каналам наворои нав напардохтам. ана ҳозир хостам ки баъри шумо амин тортма нишон диҳам. хай чанд бор дар каналом дидаги бисквита и бисквити тортай. ана амин торта пухтам баланди хушрӯғай салат кардам. оли меге ки апаи мо дигар торт салат карда наметонам. ман ҳамин салата намедонам чӣ ба ҳам нағз мебинам, ҳам қад дӯст медорам. чанд сол шуд дар як ҷо хӯрдагиам. ина чанд сол мешавад, қариб 8 сол пеш дар як ҷо хӯрдагӣ будам. баъди амо ина фақат худам ҳамин салата мекунам. якум сулой картошка ҳай, дуюм сулой гӯшти мирғ, сеюм сулой ҷигори макка, чорум сулой калбасни сир, чи бологиш, сафеди, тухм. хай ҳар як қаваташ чи майонез, аҷоиботи овам, 100% гарантиш қатӣ. дигар намуд салато карда метонам. агар чи хеле салат махтотон боша бигӯям, ман шумодаам хеле тайёр мекунам. шумо ҳам баъд ёд мегиред. ва инҷа моҳи пухти сайхоҳарам. ман чӣ баи хеле тайёракӣ дидестам. оли бо чӣ кардам? пироги ба варенӣ дар духовка ҳай. имрӯз 1 сентябрае. ака ман намедонам навори ма кай меброя. ман ҳоли наворои тоҷикистон рафта омадаги ма партофтесам. имрӯз 1 сентябр рӯзи дониш. ҳаматонда муборак. бо рӯзи ҷумъа, ҷумъаи ҳаматон муборак. хай парвардигор фарзандои ҳамамон мактаба ба баҳои хубу аъло тамом кунанд. имрӯз рӯзи таваллуди шавҳар май. ҳам хеле тайёракӣ дидем. ай мактаб омадан кӯдако насиб иншаалло. ака мешинем абед мекунем. бисмиллаҳирраҳмонирраҳим. кор чара намонда уже худаш. тортам майдаҳаю баланда. баъд шоколадния. бисмиллаҳирраҳмонирраҳим. ина дӯстони азиз, тортам баланди бад буд. рост наистод ва хомӯш кардем. манам хеле бисмиллаҳирраҳмонирраҳим. худам торти шоколадниро нағз мебинам. торти шоколадни кардам. бомба. Кремиш чия? креми Белария, сгущёни молокои варёни. инам хеле дӯстони азиз, ба мо иштиёи таом касони хурдес аст, ба шумо низ ҳамчунин.